Казала, понеділок підем разом по барвінок. Ти прийшов, мене нема, підманула, підвела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела. Ти казала, у неділю підем разом на весілля. Я прийшов, тебе нема, підманула, підвела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела. Падарам Иваненко Феодор 1941 таваллуд шуданд, дар ҷои истиқомату мо Ровно, ҳозирам ҳамҷандаянд. Электрик гузаштагиан коршон. Модарам ҳамҷанда таваллуд шудагиан, Александра, заведующий кафе кор мекаранд. Ман дар Украина таваллуд шудам, калон шудагиам ҳамҷанда. Сони дар Донбассанда хондам, ин Восточный Украина. Мо дута хоҳарему дута додарем, ҳамаш ҳамҷанда таваллуд шуда, хонда, ҳамҷанда истиқомат кард. Ман 69 таваллуд шудам Ровнонда. Баъди хатми мактаб миёна ман ҳуҷҷатро ба Стахановский училище супурдам ва еша адо кардам 89-ум соланда, крановщик широкого профиля. Ми шаҳари Стаханованда вагонзаводанда кор мекардам, анам ҳам стройкана, ҳам заводанда. Ман баъди хизмат омадан аз тарафи ҳамун райком комсомол хондани рафта будам, вилояти Луганск, шаҳри Стаханов рафта будам. Дар ҳамон ҷо дар як хобгоҳ будем ба ино ҳамсарам кити, иноям ҳамон хобгоҳ буд, ҳамонҷо шинос шудем. Мо якҷонда мехондем, ҳамҷана вомехӯрем, шинос шудему якдигарашо маъқул шудем. Ҷанда киноям буд, консертам буд, кори ваяш ини ҳисоби училища вохӯриҳош мӯл буд, якдигаро мо медидем, анҷанда практика мешуд. Баъд як сол гузаштан бас мо шинос шуда, нағз шинос шуда, модару ваеша пурсидим, ҳамаша розигиша гирифт. Баъди ҳамун камтар сон тӯй шудем ҳамунҷанда. Як сол бо ҳамҷа зиндагонӣ кардем. Это духтарчам дар ҳамонҷо таваллуд шуд, калониш дар Украина таваллуд шуд. Падарам гузашта, модарам танҳо монд. Модар, падару модараш ҳамаш розигиша дод, майла розӣ шудам, худашам розӣ шуд, гирон омдам. Аввал ҳамун Киев, Душанбе паридем, аз Душанбе сони Хуҷандо паридем, ҳаминҷа омдем. Навистагим пешоним тақдир набошад, акуҷо мебиёед, акуҷо медонед? Хай, медонистему, китоб мехондему, Тоҷикистон ҳай, кушка ҳай, гарм. Ҳеҷ гоҳ аз хотирам фаромӯш намешавад. Синфи дар синфи ҳаштум мехондам. Ҳамин омад омади ҳамонҳо дарав ҳама ҷо паҳн шуд. Манам қатори дигаро аз синф биромдуму танаффус буд, вақти занг буд, давида равам, дар дастшон духтарчаи ҳамин калонишон Гулсаёро гирифта, дар ини кифташон як сумкаи хушрӯ бо либоси аврупоӣ ворид шуданд. Аввал дудила шуда нигоҳ кардам. Иқаин духтарчашон хушрӯйгӯён чӣ ки шуд шуд гӯён ҳама рафта ба воё ҳолпурсӣ намуданд. Ман давида рафта Гулсаёро бағал кардам. Дар ҳамон ҳолат фикр накарда будам, ки ба мани ношинос ҳамин кас фарзандшонро метиҳанд. Дар он вақт мо ки худ худамо духтарбача будем, фикри парвои фалак надоштем, чӣ нек аст, не ба даст ба ёдамон намеомад. Дар як бор дидан кӯдакро ба дастам доданд. Аз анану рӯз меҳрам ба ин янгаи Лариса пайваста шуд. Инҷанда афтоб мӯл, ин мо ин мо бисёр борон, инҷанда ба солаш кате афтоб, одам меҳмондӯст. Омдем, ин кайниним ба даромдем, во ҳамаш оилашон ҳамаш мана нағз мебинад, манам ваёям нағз мебинам, иноям мана нағз мебинам. Ино мулку, ино шаш, ман шашум келин, сета кайсиним ҳай, сета панҷта кайниним ҳай. Оилашон калон. Гуфтам, инҷа кӯҳистон, ҳама ҷо бен, як бор ҳамаша бен, ӯй кара бен, айта фарзандамо ҳай, ҳамаша бен гуфтам. Хай, маъқул кард. Инҷа бофанда буд, ки ҳай, инҷа бофандагӣ ёд дод касова ё бофта. Сони ҳам як дусета ваё кати ҳамгап шуду, хешута борам кати маъқул шуд, ваҳоям инба инам ваҳо маъқул шудан, ба ҳамун ҳамуно кати ҳамгап шуд. Худаш дуташ русия медонист, забони русия медонист, вай ҳам хешута борам тез тез омада меистод, ҳамуно тоҷикия тез ёд додим ба. Вақте ки омад, забони тоҷикиро намедонист, мо ҳамсояҳо бо забони русӣ гап мезад. Албатта, мо ҳам ХГУ тамом кардагием, институт тамом кардагием, забони русиро медонистем, гап мезадем. Дар муддати қариб 4-5 моҳ забони тоҷикиро омӯхт. Ва русӣ намедонист. Ҳа, омда ба ман кати гам мезадан, якта русия куҷо ёфта, якта тоҷикӣ кара, ҳар хел дута сета адрасмонӣ буд, ино гам мезадан русӣ ва ё кати нас суҳбат мекардам. Сони ино ба хаёлам, ки русӣ ёд намегирад, аввай ман ба осон тоҷикӣ ёд гирифтам, ман тоҷикӣ ёд гирифтам. Ман аввал гӯш кара мешитам, гӯш кара, чӣ хел ҳисоби произношение, чӣ хел ки гап засоз, аммо ба ман айминҷа ин гудоса, ин кишлокаша ман наз медонам. Вай Ашт дигар гам мезанад, Шайдон дигар хелча гам мезанад, вай Хуҷанд дигар гам мезанад, Душанбе умуман дигар гам мезанад. Ман анамин наздикан, анаминҷанда ман шунда, мобайни иноя даромда, тӯй ми, ягон маърака ми, чи, анамуна гӯш кара, гӯш кара ёд гирифтам. Гӯш кунед, осон, чема китоб ваяш, касо гӯш кара, нас кара гӯш кунед, гирифтанаш, ёд гирифтанаш осон. Савоти бениҳоят баланд дорад, ки вақте ки мо, вақте ки мактаби миёна мехондем, дар дарсҳои забони русӣ азоб мекашидем, бе як монеа, бе як гапу чаро ба мо ёрдам мекарданд. Ман чие ки аз забони русӣ бар ини олимпиадаҳои фаннӣ иштирок менамудам, аввалин устоди забони русӣ ман ҳамин шонга мешавад. Тамоми сиру асрори забони русиро ба ман омӯхтам, ки ҳатто ба худам ба ини Федератсияи Россия сафар намуда, бемалол гуфтугӯ кардам. Ба ман фоидаи иншон ана ҳамин ҷанда расид. Урфу одати мои тез ёд гирифт, лекин хай, пухтупаз ҳамаш осон буду, фақат ҳамин нонпазия сал наметонист, ваям ёд гирифтест. Ҳамин 2 моҳ, 3 моҳ ба ёд гирифте. Чи мутабариношон 70 сола, чанд ки 36 сола мактабанда кор кардагӣ, ҳакони як бор двори нон пухта медодан ман ва сони ёд гирифтам, кати пешишва рафта. Ман акун тандур дидам, инҷанда нона пухтанаша акун дидам. Ман нон худаш дидам, акун омдам, ки акун осон гуфта ҳисоб мекараму хамира мулоим карам, ки вай нимаш фуромад. Сони ёд гирифтам, ишон гуфтанд, ки сал сахттар нон хлеб мо хлеб ба баъзеш мекарему, вай мулоим мекунед, ин хамира сал сахттар кара, сони нонаш ба зеб мебиёд. Ёд додан, хай, якта дуташ якбор двор набуромад, ба ҳамун ёд гирифта мондем. Ҳамин миллати моро қабул кард, забони моро қабул кард, урфу одати моро қабул кард, ҳамаи он пазандагӣ, созандагӣ ё ин ки дигар корҳое ки тоҷикон мекунад, қабул кард. Ин кори осон нест, ки барои зане ки аз сарзамини Украина ба ана ҳамин Тоҷикистон омада зиндагӣ карданд. Аҳсан бар чунин занҳо, бар чунин модарҳо, зане ки ҳаёти худаша нагуфт, зиндагии бачагиша монда, ҳаёти нав обод карданд, фарзандони тоҷик ба воя расонданд. Маҳз ҳамин зан буд, ки ҳамин оила барпо шуд. Ин 32 сол гуфтан ба забон осон. Имрӯзҳо яке омӯзгор, дигаре дӯзанда, писаршон ҳам ҳунарманд. Хуллас, оилае ки ба таҳсин офарин, аҳсан ба ҳамин боз зане, ки ҳамеша тарбияи ҷаҳонӣ дорад, ягон бор манманӣ намекунанд. Ба бачаҳом мегӯем, ки дурёҳ гап назанетон, дурёҳ рӯи ованда равҳан воин гуҷован андоза рӯшва мебурод, ҳозир намбурод, пагава мебурод. Дурёҳ гап назанетон, руст гӯетон, кори гандава кати нашавитон, ҳисоби вай кара. Ягон каса ганда накунетон. Ҳамаш ҳар хел одам, ҳар хел ин дунёго омдагӣ, ҳаққушон ҳай зиндагӣ карана ёд тетон. Ҳамаш ҳамин роҳи вай тӯғришкате рафтан гиритон. Таълиму тарбияи фарзанданда хеле хуб. Мои ба воя расондан, хашмгин набуданд. Фақат мехостанд, ки мо бо дониши аъло, хубу аъло мактабро тамом кунем, оянда соҳиби ягон касбу кор шавем. Ҳамсолонамам, ҳам қишлоқ, ҳамсояҳоям ба модари ман ҳавас мекарданд. Масалан, ман барои мо дарс ёд диҳиям, ки хоҷагидориндаям, боғдоринда, ҳамсояҳо бисёр чиза мепурсанд. Умуман, модарам энсиклопедии мо тайёранд. Ҳама чиза аз модарам мепурсем. Ҳамсояҳоям, дигароям ба мо ҳавас мекунанду бисёр омода мепурсанд. Ҳама урфу одатта тез қабул кард, тез қабул кард, ки ҳама маъқул шуд, ҳама маъқул шуд. Хай, мана, худо шукр, ҳамақа сол, боз 30 сол гузашт, омдагомова зиндагонӣ кар гаштааст. Мирзо Турсунзода мегӯяд, ки мард бошӣ, байрақи болои сар кун номи зан, то ба уқёнисҳо бибардор номи зан. Ҳамаи он корҳое ки Лариса мекунад, албатта, бо сарвари оила, ба Мамарахимов Иброҳим вобаста аст, чунки дар оила ҳама чиз муҳайё, дар оила ягон ҷанҷол, харқаша, ин чиз не. Ҳамаи имкониятҳоеро Иброҳимҷон муҳайё мекунад. Мана, Лариса то ҳамин дараҷа рафта расид. Худо шукр, ҳамсоям ҳамаш нас, ҳамаша ман наз мебинам, ино мана наз мебинанд, бачаҳо ма наз мебинанд, ҳамаш наз. Мо муросо кардам, мукасол шиштикем ҳамсоё кати. Мана ҷудо намекунанд, мана дараб мечиҳад, тӯй ҳайми, чӣ бошад, ягон ваёш, день рождения ҳайми, ягон чиз ҳайми, мана дараб мечиҳад. Мана ҳамаш мешиносад, хешу табору ин оила ҷудо мӯл, ним кишлок, мана ҳамаш мешиносад, мана ҳеҷ ҷудо намекунанд. Инсон ягон бор хушона бегона ҳис намекунанд. Дар тӯю маъракаҳои тоҷик ҳамеша ҳамроҳи занҳои тоҷик мераванд, ҳамеша ҳурматшон баланд, ҳамаи ҳамдеҳагон дӯсташон медоранд, ҳурмат мекунанд. Ягон бор ин зан пушаймон нестанд, ҳамеша фахр мекунанд, ки тақдири қисмат иншонро ба Тоҷикистон, ба сарзамини мо овардааст. Мехоҳанд, ки ҳамеша Тоҷикистон ҳамин хел тинҷу осуда бошад ва ба бахти оилашон, ба бахти анаҳамин мегӯянд, ман ҳам бошам. 30 сол шуда омдем. 91 оманда омадем, се соҳиб фарзанд шудем. Якта Гулсара духтарам, якта Руслан писарам ҳай, якта Сафия духтарчам ҳай. Ҳамаш хонадор шуд, ҳамаш фарзанддор. Хеле зиндагӣ мекунем. Тоҷикистона заминашо обод кариштакем, воҳому калон, себому мӯл, гелоси майски мӯл. Мекорем, менигарем. Худумова бемалол невероҳо, бачаҳова. Ҳеҷ шодӣ нест андар ин ҷаҳон бартар аз дидори рӯи дӯстон. Ҳамин дӯстӣ буд, ки аз Украина ҳамин Лариса ба ин хонадон арӯс шуда омад. Мана 30 сол боз ман дар ҳамин хонадон мешиносам. Лариса ҳамчун модари мушфиқ, тарбиятгар, дар оила меҳрибон. Вақте ки модаршон гузашта буд, худам ҳам савол додам: янга, шумо куҷоро бештар дӯст медоред? Гӯм, ман зану фарзанду набераҳом, ки дар Тоҷикистон аст, мана ватанам Тоҷикистон, гуфтанд. Ҳамин ҷа муқимӣ шудан, он ҷое ки гапи хушон, ки фарзандаму набераҳом ма дӯст медорам, барои ҳамин ҳам ҳамин ҷа ватани ман аст, гуфтанд. Бачаҳом инҷанда, худам инҷанда. Ватан зиндагӣ карсокем инҷанда, худумоя ибкара гаштекем. Макул Тоҷикистон ваёш макул, ама хел ҳурмат, якдигараша калон ҳурмат мекунанд. Ваёш ҳамин падару модарашам ҳурмат мекунад, бисёраш агаваш намебурон. Келин гириндами, шӯйкуниндам, бисёраш апаш модараш розӣ пурсида, акалоноям розӣ пурсида, тӯй мешавад. Ама хел адат карда рафтем. Реша уже инҷава барафт, куҷо мерем ки? Бачаҳо инҷанда, невероҳом инҷанда, невероҳо як паза калон мешавад, ивероҳо мебравад, уже инҷанда ватан, уже кабда мондагӣ. Сахтакак решаҳош куҷо мерем? А ин ҳамсарам розиам пастиян, чун барои он ки ба хона ба ҳама медонад, ҳам қишлоқҳо медонад, барака овард, меҳрубон ҳама тарафа, нисбати бачаҳош, фарзандош, нисбати ман, модари хешу таборам, нисбати ҳама меҳрубон де, ягон хел вай надорад. Ҳама ки рафту омад мекунад, нағз, хуб. Ман ҳамеша хурсандам. Чӣ қадар умр додоша Худо, ҳамаша ҳамана дида то охир ҳамин ҳамсарам кати, Худо хоҳад, меҳрубонона зиндагонӣ мекунем. Орзу дорам, ҳамун пирӣ барасонад, тинҷӣ кашинем, замонамо тинҷ шавад, ҳама ҷо обод шавад. Ҳамо мо бемалол мегардем, бачаҳомо, невираҳомо, эвероҳоя калон кунему сер фарзанду сер веру вера шавем. Ҳамамон ашшуда чинем, тинҷи, ҳамаш тинҷи, осмон кабуд шуда истад монда. Ман хушбахтам, ки дар ҳамин хел оила ба дунё омадам, ҳам хел модару падар дорам. Ман масалан онҳоро дӯст медорам. Барои фарзандон, барои мо ҳамеша хушбахт, сиҳат, саломат умр ба сар баранд, чунки хушбахтии онҳо ин хушбахтии мо ҳаст. Ба Лариса дар оянда ҳам умри дароз, комёбиҳо ва дар оилааш илоҳим доимо тинҷию амонӣ бошад. Мо таманнои он дорем, ки бигзор то ҳаёт бошад, то зиндагӣ бошад, бар сари ана ҳамин оила, фарзандо чунин зани меҳрубон, ҳалиму хоксор Мамарахимова Лариса бошанд. Украинавам равам, тариф мекунам, ки ҳисоби миллаташ нағз, мана ҳамаш нағз мебинад, ҳамаш меҳмондӯст, мана дараб ҳамаш мечиҳад, ҳамаш мепурсад: рафта омдиё, хонатон ба ҳамаш падар модар ҳамаш зинда ё хоҳару додар ҳамаш тузуко, ҳамаш мана нағз мебинад. Ва ёям мепурсад, оила чӣ хел оили, ва ё куруно дидагӣ не, ин тарафи мондаям оили калон кам, ино оилашон калон. Ҳамаша мепурсад, ино туя нағз мебинад, туя хафа намекунаду гуфта, мо байни дута миллатанда мостам гӯед мешавад. Ҳамаш нағз мегӯяд. Украинаям ман шунавам, ҳеҷ кас ганда намекунад, нағз мегӯем. Ман тоҷикоям нағз мебинам, ки мо байна ман зиндагӣ карсукам, амука сол шуда, ман ба маъқул.